narsa saqol qo'yish mumkinmi? Siz hozir qayerdan topyapsiz bunaqa gaplarni? Islom diniga qayerga yozilgan saqqolni o'stirib, mo'ylabni olib yurish? дар O'zbekiston hamlaҳо алайҳи мардони ришдор идома доранд. ҳамлаҳо дар тамоми минтақаҳои кишвар амалӣ карда мешаванд. хабар медиҳад шабакаи Global Tahlil. масалан дар Самарқанд ҳангоми гузаронидани чунин рейдҳо нерӯҳои интизомии мардони ришдорро бевосита аз истгоҳҳои нақлиёти ҷамъиятӣ ва минтақаҳои сайру гашт дастгир менамуданд. бо баҳонаи суҳбати профилактикӣ мардонро маҷбуран ба шӯъбаҳои милитсияи маҳаллӣ мебаранд ва телефонҳои мобилии онҳоро бо диққат тафтиш мекунанд. пас аз муайян кардани шахсияти онҳо бо таҳдиди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 15 шабонарӯз ва барои муқовимат ба кормандони ҳифзи ҳуқуқ ба таври маҷбурӣ ришҳояшонро тарошиданд. qilishdi. Terrorizm bo'yicha ekan. Bir kelib keting deyapti. Hani boramiz, so'ramiz. Nima bo'lar? Fash holat bo'ldi. ҳамчунин дар бораи рейдҳо дар вилояти Xorazm хабар дода мешавад. тибқи иттилои манбаи шабакаи Global Tahlil 13 ноябр кормандони мақомоти ҳифзии ҳуқуқ соати 5:30 пагоҳӣ ба манзилҳои зисти баъзи сокинони вилояти Xorazm рейдҳо гузарониданд. ба иттилои расмии нерӯҳои интизомӣ рейдҳо дар доираи мубориза бо тиҷорати маводи мухаддир гузаронида мешуд. аммо бо баъзе сабабҳои ноаниқ ҳамаи боздоштшудагон мардоне буданд ки барои намозгузорӣ доимо ба масҷидҳои маҳаллӣ мерафтанд. Kuni kecha O'zbekiston bo'ylab soqolli dindorlarga qarshi uylariga reydlar qilib bostirib kirilib, ularda ba'zilari olib ketilib, hatto 15 sutkalab qamalgani haqida har tarafdan xabarlar kelyapti. ҳамчунин мақомоти интизомӣ ҳамаи телефонҳои мобилии аъзои оилаи боздоштшудагонро барои тафтиши дақиқ мусодира карданд. телефонҳои мобилии шоҳидонро ки кӯшиш мекарданд ҳодисаро ба навор гиранд аз тарафи мақомоти интизомӣ ба ҳолати корношоям оварда шуд. ба гуфтаи аъзои оилаҳои боздоштшудагон ки барои тавзеҳот ба шӯъбаи милитсияи маҳаллӣ омада буданд, 38 мард ки асосан ришдор буданд ба муддати 15 шабонарӯз боздошт шуданд. Mashhur telekanaldan ko'rsatuvga taklif qilishdi. Sahna orqasi deymiz, endi o'sha yerda turgan paytim o'sha mutasaddilar kelishdi-da. Sizga mumkin emas, soqolingiz bilan chiqishingiz mumkin emas deydi.